این ویدیو именно дар бораи телефонои буҷетӣ мешавад. Телефоное ки то 10,000 рубл. Видеоро то охир тамошо кун, ҳамаша мефаҳмӣ. Салому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Қад шумо рангаравахта Умедҷон ва магазини Realphone. Чӣ хеле десен? Дар магазин мо ҳама номуи телефонҳо ҳастанд. Видеои пешна дар телефонои ки гуфти гапо чотка ба нархи то 15,000 рубл мерафтаги телефонро нишон додум то. Ана ки дар ин видео бошад телефоное ки то 10,000 рублро нишонтон метиҳам. Рафта нишон метиҳам. Нигоҳ кунед. Якум телефоне ки то 10,000 рубл телефони Redmi 12, Redmi A3 то есть, Redmi 12, Redmi A3 4 расцветка дорад. Кабут, сиёҳ, сабз ва сафед. Память 64, память 128 дорад ки характеристикаи бинед. Дисплей, яъне ки экрани телефон 671 90 ГГц экрани телефон кор мекунад. Камера дута камера дорад. Дута камераш бошад 13 мегапиксел. Камераи аст қафоша пеш бошад 8 мегапиксел. Батарейкаи телефон бошад 5000 мач, отпечатки палец дар кнопкаи телефона ва процессори мощни Mediatek Helio G36 дорад. Ин телефон бошад дар комплекташаш зарядни қати кабелаш худашда ҳаст. Фақат чихол сикоша отдельно мехаред. Тамом. Нархи ин телефон бошад 6 × 128 7000 рубл, то есть 64 гигабайташ 7000 рубл ва 8 × 128 ин телефон бошад нарх дар магазин мо 8500 рубл. 4 × 128 память 128 дорад, 64 дорад. Ин телефонаи Redmi A7 ва баъд дивай телефонои Tecno Spark Go ҳастанд. Ин хеле телефонҳо ҳастанд ки ин телефонҳо бошанд нархошон 7500 рубл, память 64 гаш. Ҳам свети голдш, сабзш мондаги будааст. Свети нигоҳ кунед. Сабзш ҳастай ва свети зардш ҳастай, свети сафедш ҳастай, сиёҳш ӯзаш тамошо худо хоҳад ба пагара мумкин шавад. Ина ин хеле телефонай 64 мегапиксел, масалан камераш, экран 64 гигабайт память дорад, 5000 мач батарейка, 4000 мач Type-C, наушник дорад. Дар комплекташаш чихолам, пленкам, ҳама чизш мебурад. Ва берунаи мисол телефон ёкин свети сафедаш, ина телефон коркинишам нишон додамтон мумкин. Ин хеле телефонча кор мекунад. Ина коркинишам дидантон мумкин. Камераш бошад. Камераи ақибаш, ина камераи ақиби ана ин телефон вайни бошад, камераи фронталиш. Ин камераи пеши телефон чихел десен. Ин телефон. Память 64 гигабайта ин телефон бошад 7500 рубл ва 128 гигабайташ бошад. Нархи ин телефон бошад дар магазини мо дани момент 8500 рубл ташкил мекунад, 8500. Ва сеюм телефоне ки бисёр ҳаматон талаб мекардем, телефони Itel A70 ҳастай. Телефони Itel A70 свети сиёҳш ҳастай, свети сабзш ҳастай, сиёҳ кабут ва зардш ҳастай ки 8 × 128 дорад. ин телефон 8 × 256 дорад. Яъне ки 128 память доштагиш бошад, нархиш дар магазини мо 8000 рубл, 256 бошад 9000 рубл. Яъне ки Itel A70 8000 рубл дорем, 9000 рубл дорем. Свети сиёҳшам ҳастай, свети сабзшам ҳастай, свети кабутшам ҳастай. Бемаҳол бошад. Агар ки Itel A70 дар кортон бошад, заказ кардантон мумкин ай. Инем хеле телефончаи биябур дизайнша нишонтон метиҳам. Инем хеле телефончаакай сета камераи асосӣ дорад. Ина характеристикаш 212 ба 256 гигабайт. Экран 66, 5000 мач батарейка дорад. Ва телефон дар комплекташаш чӣ дорад? Ҳозир нишонтон метиҳам. Itel A70 нормальни видеош дар канали мо ҳаста, бисёру аллакай дидаги неста. Ба ҳамин ҳисоб ҳозир ман нишонтон метиҳам ки чӣ хеле ина комплекташда. Комплектда бошад чихолаш, документҳои телефон ҳамаш мебурад. Ина зарядмунакош қати ҳама чизш ҳаста ва чихолаш бошад. Ин хеле чихоли хушрӯаки дизайни нақс қати дорад. Любой расцветка қати хоб меравад. Ина нигоҳ кунед. Дидена чӣ чотка мешавад свети голдшда. Бо амира метавонед ки дар свети сабзшам, дар свети кабутшам ина нигоҳ кунед. Дар свети сабзш, дар свети кабутш, дар дигар расцветкош чоткаи бад хоб мерафта. Бемаҳол омода харидорӣ кардантон мумкин. Дар магазин мо Itel A70 нархи бошад 8990 рубл ва 8000 рублашам дорем. Хоб бардор аз ин Itel A70 омадагиан ҳозир ёз як партия камакак омад барои витринара, худо хоҳад бо паго мебиёд. Ва телефонои Redmi Note 13 ҳозир бардор аз аксия рафтеста 8 × 128 15500 рубл буд, 15000 рублш кардем ва 256 бошад. 15500 рубл 14000 дидем, бо хато кардем, бачаҳо гуфтанд ки хато кардаги ака. 8 × 128 15500 рубл 14000 рублш кардем ва 8 × 156 17000 рубл 15000, яъне 15500 рубл кардем. Бемаҳол омадантон мумкин. Ин хеле телефончакҳои Redmi Note 13 қати Itel A70 калис вақти омадага марамат ай магазин Realphone омада харидорӣ кардантон мумкин ай. худтон эҳтиёт кунед. қати шумо буд магазин Realphone ва Умедҷон. То дидор.